тими миллии футболи Тоҷикистон дар бозии дуюми дӯстона аз мизбони мусобиқа тими Амороти Муттаҳидаи Араб бо ҳисоби 3-2 шикаст хӯрд. Ин вохӯрӣ дар варзишгоҳи Забили шаҳри Дубай доир гардид. ҳарчанд футболбозони тоҷик бозиро хуб шурӯъ карда ба пеш баромаданд, вале дар идомаи рақобат ташаббусро аз даст доданд. Дар дақиқаи 10 Давронҷон Эргашев ҳисобро боз намуд. Сипас дар дақиқаи 20 Комрон Турсунов афзалии мунтахаби кишварро дучанд намуд. Бо гузашти 9 дақиқа Али Аҳмад Мабҳуд ба як голи ҳарифон ҷавоб гуфт. Дар дақиқаи 63 ин футболбоз боз ба задани гол даст ёфта таносубро барқарор сохт. Дар нафасҳои охири дидор саҳитараш дар дақиқаи 4 иловагӣ мизбонон аз як фурсати мусоид истифода бурда натиҷаро бар нафъи хеш карданд. Али Солеҳ дарвозаи мунтахаби Тоҷикистонро рах накард. Ҳамин тариқ ҷамъомади таълимиву тамринии дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар моҳи ноябр ба поён расид. Ребята же, молодежи много, они еще неопытные и хотели сохранить. Выйти не могли мы ну ничего страшного, помучились, в обороне постарались ребята. Говорят, ну нам нужно вот в таком же русле готовиться, конечно, серьезно обращать внимание на подготовку. Вот. Играть нам с такими командами, забить Эмиратам 2 гола, это тоже непросто. Мы забили 2-0 вели и не сохранили. Поэтому могу сказать 2 разных тайма, но я думаю, что оно полезно.